7 феврали соли 2021 лейтенанти калони милитсия Меҳроншод Ҷумееви 25 сола ҳангоми супуридани аслиҳаи хидматӣ дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи 5 вақте ки тирдони автоматро тафтиш мекард, тасодуфан тирро ба миёни худ зада ҷон додааст. доир ба рӯшанӣ андохтан ба ин масъала мо зимни нишасти матбуотии вазорати корҳои дохилӣ аз генерал-полковник Рамазон Раҳимзода пурсидем ва чунин ҷавоб гирифтем. ёдовар мешавем ки Меҳроншод Ҷумеев 7 моҳ пештар аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Ҷайҳон ба ноҳияи 5 ба кор гузашт ва унвони лейтенанти калони милитсияро дошт. афсари ҷавон сокини деҳаи Мадовраи ҷамоати деҳоти Рӯдакии шаҳри Панҷакент буд.